яхобмонӣ ва шӯршӯйӣ аз ҷумлаи тадбирҳои муҳими агротехникӣ дар фасли зимистон ба ҳисоб рафта, кишоварзон бо ин роҳ метавонанд ба захиракунии намӣ, нест кардани ҳашароту зараррасонҳо, баланд бардоштани ҳосилхезии замин ва ба даст овардани маҳсулоти босифат замина гузоранд. ба гуфти олимони соҳа, дар фасли зимистон новобаста аз баланд ё паст будани ҳарорати ҳаво бояд дар заминҳои кишоварзӣ ва боғу токзор яхобмонӣ гузаронда шавад. Инак бо сард шудани ҳарорати ҳаво, кишоварзони вилояти Суғд, бахусус кишоварзони ноҳии Бобоҷон Ғафуров ба тадбирҳои марбут ба яхобмониву шӯршӯйӣ оғоз намуданд. Ба таъкиди кишоварзон, аҳамияти яхобмонӣ дар мавзеъҳои камоб дучанд аст. бо роҳи яхобмонӣ деҳқонон метавонанд дар давраи зимистон дар хок намнокӣ зиёд захира кунанд. айни ҳол хоҷигидорони ноҳия бо истифода аз обҳои худҷорӣ, заъбуру заъкашҳо, инчунин аз ҳисоби муассисаи давлатии канали Хоҷа Бахирхонсой обро гирифта барои захираи намӣ дар заминҳо ва яхобмонӣ гузаронда истодаанд, ки айни ҳол чӣ хеле ки дида истодитон, кишоварзон бо як таваҷҷӯҳи хоса бар яхобмонӣ ва шӯршӯйии заминҳо корбарӣ намуда истодаанд. кишоварзони ноҳия аз боду ҳавои мусоид истифода бурда шудгори заминҳо ва ҷамъоварии ғӯзапоя, инчунин даровардани пораҳои маҳаллиро вусъат бахшида барои ғанӣ гардонидани таркиби хок тамоми дониши таҷрибаи худро истифода карда истодаанд. дар баробари яхобмониву шӯршӯйӣ, кишоварзон ба тоза намудани замин аз ғӯзапоя, даровардани пору ва шудгори замин машғуланд. ҳама ин тадбирҳо имкон медиҳад то ҳосил дар соли оянда боз ҳам беҳтару хубтар гардад.